14 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон якҷо бо сарони давлатҳои Осиёи марказӣ, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев, президенти Туркманистон Сердар Бердимуҳамедов, президенти ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев ва президенти ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев дар шаҳри Душанбе аз намоишгоҳи молистеҳсолкунандагони давлатҳои Осиёи марказӣ дидан намуданд. намоишгоҳи мазкур дар доираи вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои муассиси Фонди байналмилалии наҷоти Арал баргузор гардида, ҳадаф аз он муаррифии маҳсулоти корхонаҳои истеҳсолӣ ва тақвият бахшидани ҳамкориҳои тиҷоратӣ миёни кишварҳои Осиёи марказӣ мебошад. дар толори маҳсулоти саноатии Тоҷикистон ки 2310 метри мураббаъро ташкил медиҳад, зиёда аз 150 коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ иштирок намуда маҳсулоти хешро муаррифӣ карданд. аз ҷумла дар ин толор намояндагони ширкатҳои насоҷӣ, саноати сабук, саноати мошинсозӣ, саноати кӯҳӣ, канданиҳои фоиданок, энергетика, технологияи иттилоотӣ, кишоварзӣ ва ғайра маҳсулоти хешро муаррифӣ менамоянд. металлҳои ранга, ашёи хоми алюминӣ ва маҳсулоти аз он тайёршаванда, таҷҳизоти ҳарбӣ мудофиавӣ, технологияҳои инноватсионӣ, таҷҳизоти барқӣ, масолиҳи сохтмонӣ, хоса қубурҳои шишапластикӣ, кошину қандил, сангҳои ороишӣ, профил, фаршу сақфҳои гуногун, дару тиреза, рангҳои сохтмонӣ, инчунин маводи доруворӣ аз ҷумлаи маҳсулоте мебошанд, ки дар намоишгоҳ ба маъраз гузошта шуда, ҳар кадом дорои сифати баланду дар бозори байналмилалӣ рақобатпазир аст. Тоҷикистон аз ҷиҳати захираҳои маъданӣ яке аз калонтарин дар Осиёи миёна мебошад. Дар ҷумҳурӣ конҳои сурб, рӯҳ, сурма ва ғайра инчунин металлҳои камёфт кашф карда шудаанд. дар маҷмӯъ кӯҳсори Тоҷикистон дорои қариб тамоми унсурҳои ҷадвали Менделеев мебошад. бо назардошти мавҷуд будани чунин захираҳои бои табиӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушд бахшидани иқтисодиёти сабз имконпазир мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон ки 93% онро кӯҳҳо ташкил медиҳад, қариб тамоми унсурҳои ҷадвали химиявии Менделеев дар қаъри замини он хуфтааст. барои ҳамин зарур аст ки коркарди онҳоро ба роҳ монда ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ аз онҳо корбарӣ намоем. таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати ба роҳ мондани истеҳсоли ниҳоӣ ниҳоят калон аст. дар ҳудуди ҷумҳурӣ зиёда аз 400 кон ва зуҳурот кашф карда шудааст, ки 30 навъи ашёи хомро барои азхудкунии масолиҳи саноатии сохтмонӣ аз қабили габро, гранит, гранодиорит, диорит, мармар, оҳаксанги мармарӣ, санги гачӣ, намнок, реги кварсӣ доро мебошад. дар гӯшаи алоҳида бештар аз 10 намуди масолиҳи сохтмонӣ аз санги табиӣ истеҳсолшударо ба маъраз гузоштанд. ашёи хоми мо аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас мешаванд, маҳсулоти пурра ватанӣ мебошанд ва коркар карда шуда пешниҳоди мизоҷон чи дар дохил чи дар хориҷ пешниҳод карда мешаванд ва сабаби иштироки мо ҳам дар ин намоишгоҳ муаррифӣ намудани маҳсулоти ватанӣ берун аз кишварро низ дар бар мегирад. дар ин замина мо тамоми саъю кӯшишро ба харҷ дода истодаем, ки маҳсулоти мо дар берун аз кишвар низ мизоҷ пайдо кунад. сарони давлатҳо ба захираҳои табиии Тоҷикистон таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, дарёфти роҳҳои нави истихроҷ ва истифодаи самараноку оқилонаи онҳоро муҳим шумориданд. таъкид гардид, ки ҳамкориҳои тиҷоратӣ миёни молистеҳсолкунандагони давлатҳои Осиёи марказӣ бояд боз ҳам бештар тақвият дода шавад. дар гӯшаи маҳсулоти саноати сабук ва пилла, матоъҳои абрешимӣ, атласу адрас ва чакан, қолинҳои дастӣ, кандакорӣ ва дигар ҳунарҳои мардумӣ ба намоиш гузошта шуд. дар ҳамин ҷо дар бораи тиҷорат тавассути роҳи абрешим, ки дар гузашта сурат мегирифт ва доир ба фаъолияти ҳунармандони тоҷик дар давраҳои гуногун маълумоти муфассал доданд. дар гӯшаи намоишгоҳи имрӯза мо соҳаи саноати сабук, пиллапарварӣ ва ҳунарҳои мардумиро муаррифӣ намуда истодаем. дар гӯшаи имрӯзаи мо дастгоҳҳои қадимаи алочабофӣ, ҳунари атласу адрасбофӣ, ҳунари қолинбофӣ дасти аз рескони абрешимин пешниҳод карда шудааст. ҳунарҳои зардӯзӣ, кундал, кошинкорӣ, қолинбофӣ ва ҳунари заргарӣ пешниҳод намуда истодаем. дастгоҳи аз ҳама қадимтарине ки дар озорхонаи миллии
тоҷикистон нигоҳ дошта шудааст. Ин дастгоҳи алочабофӣ мебошад, дастгоҳи асри 19 мебошад. Занону бонувони мардуми тоҷик зиёда аз 500 сол мебошад ки ҳунари алочабофӣ, ҳунари атласу адрасбофиро аз худ намуда зиндагии худро ба пеш мебурданд. Ин гӯша таҷассуми миллати қадима ва ҳунарманд будани мардуми тоҷикро муаррифӣ менамояд. гуфта шуд ки таи солҳои охир дар ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳунарҳои қадимаи мардумӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. ин аст ки дар як давраи кӯтоҳ қариб ҳамаи намуди ҳунарҳои мардумӣ эҳьё шуд, рушд ёфт ва имрӯз дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун ҳунари нодир муаррифӣ мегардад. дар гӯшаи алоҳида захираҳои гидроэнергетикии тоҷикистон муаррифӣ карда шуд. сарони давлатҳои тоҷикистон, қазоқистон, туркманистон, ӯзбекистон ва озарбойҷон ба таври маҷозӣ ҷараёни корҳои сохтмониро дар нергоҳи барқи обии Роғун тамошо карданд. тавре иттилоъ дода шуд, ҳоло дар ин корзори нангу номуси ватандорӣ техникаву таҷҳизоти зиёди зарурӣ сафарбар гардида, мутахассисони дорои таҷрибаи баланд якҷо бо сохтмончиёну дигар коргарони муҳандисию техникӣ ба таври шабонарӯзӣ фаъолият менамоянд. ба сифати корҳои сохтмонӣ дар нергоҳи барқи обии Роғун аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад ва кӯшиш бар он равона мегардад ки корҳо аз рӯи нақшаи тасдиқшуда ва ҷавобгӯ ба стандарт иҷро шаванд. дар ҳамин толор электробуси тамғаи Акия Ултра ки истеҳсоли ширкати Акия Авестои Тоҷикистон мебошад муаррифӣ карда шуд. ёдовар мешавем ки фаъолияти ширкати Акия Авесто дар шаҳри Душанбе ба роҳ монда шуда, самти он ба банду баст ва истеҳсоли автобус ва троллейбусҳои замонавӣ равона гардидааст. истеҳсоли электробуси мазкур дар ҷумҳурии Тоҷикистон бори нахуст ба роҳ монда шудааст. тибқи нақша ва дар асоси барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2028 то соли 2026 бояд 300 адад чунин электробус истеҳсол карда шуда барои истифода дар шаҳри Душанбе пешниҳод гардад. дар қисми дигари толор бо истифода аз оби табиӣ бахшида ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 шаршара сохта шудааст. шаршара ҳаракати мавзун дорад ва бо навиштаҷоти ҷолиб оро ёфта ба як манзараи диққатҷалбкунанда табдил ёфтааст. ин манзара ки манбаъҳои зиёди об ва фаровонии онро дар Тоҷикистон таҷассум мекунад, писанди меҳмонон гардид. сарони кишварҳо дар толори маҳсулоти саноати хӯрокворӣ аз растаҳои пур аз анвои дар Тоҷикистон истеҳсолшаванда дидан карданд. дар толор ширкатҳои истеҳсолкунандаи маҳсулоти хӯроквории ҷумҳурии Тоҷикистон, гӯшт ва маҳсулоти гӯштӣ, маҳсулоти ширӣ ва яхмоз, меваҳои хушки ба таври замонавӣ ва мутобиқ ба стандарти байналмилалӣ бандобастшуда, консерва ва афшураи меваю сабзавот, равғани растанӣ, орд ва маҳсулоти аз он тайёршаванда, маҳсулоти макаронӣ, обҳои ташнашикан, машрубот, маҳсулоти қаннодӣ, чой бо иловаи хушкмеваҳои ватанӣ ва ғайраро ба намоиш гузоштанд. ҳадаф аз баргузории ин намоишгоҳ пеш аз ҳама муаррифии молу маҳсулоти давлатҳои Осиёи марказӣ, дарёфти бозорҳои нав, нави содиротӣ ва муаррифӣ намудани молу маҳсулоти давлатҳои Осиёи марказӣ мебошад. бояд қайд кард ки ин гуна намоишгоҳ дар таърихи Тоҷикистон хеле якум бор аст. имрӯз ҳам мебинем ки мо намоишгоҳа бисёр дар сатҳи баланд баргузор карда истодаем. меҳмонон ба сифати маҳсулот ки аз лиҳози экологӣ тоза буда тамъи лазиз доранд мароғ зоҳир намуданд. зикр гардид ки ин номгӯи маҳсулот бояд ҳарчи бештар истеҳсол ва ба хориҷи мамлакат, аз ҷумла ба кишварҳои Осиёи марказӣ содирот гардад. мақсад ва нияти аввалиндараҷаи ширкати мо ин ба мардум пешниҳод намудани маҳсулоти аълусифат мебошад. аз ин лиҳоз мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки маҳсулоти мо ба талаботҳои стандартии ҷаҳонӣ ҷавобгӯ бошад. инчунин боиси қайд аст ки мо ба наздикӣ истеҳсоли ҳасибро аз гӯшти хутос ба роҳ мондем ва ин маҳсулотро низ дар ин намоишгоҳ мо пешкаши меҳмонон кардем. толори мазкур 1700 метри мураббаъро ташкил медиҳад. ин намоишгоҳ ба мо имконият медиҳад ки доираи ҳамкории моро васеъ кунад. дар ин ҷо мо зиёда аз 40 намуд маҳсулотҳои худро муаррифӣ карда истодем. дар ин ҷо 20 коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии Тоҷикистон дар растаҳои алоҳида бо тарзу усули хос маҳсулоти хешро муаррифӣ карданд. мо дар ин намоишгоҳ чанд намуди маҳсулоти истеҳсолшударо намоиш додем.
аллакай 2 сол шид кор карда истодааст. Корхонаи мо беш аз 80% маҳсулоти истеҳсол шуда ба содирот равона мегардад. Ана асал ҳаст зер қисмати асосияш. Асоси рақобатпазирии маҳсулоти асал дар ҳамин аст ки занбурҳо ба истифода аз гиёҳҳои бисёр шифобахш, он гиёҳҳое ки дар зер аз 3000 метр зери бар дар кӯҳистон ҳосил мегарданд, аз ҳамино кашф мешаваду худи асал аз ҳамино ҳосил мегардад. Ва ин асалро мо дар инҷо муаррифӣ карда истодаем. Ғайр аз асал ҳаст оби тиллоӣ, ҳаст пиёзи анзур, ҳаст мушокаи хушк, ҳаст гулобаи тиллодор, гулобаи ниқрадор. баъд дигар маҳсулотҳои гармхонавӣ дар нақша гирифтем. умуман лоиҳаи пандкунӣ ва муаррифӣ гардонидани анҷир ҳамчун меваи ватанӣ. маҳз ба хотири муаррифӣ гардонидани худи анҷир ҳамчун меваи ватанӣ мо дар ин намоишгоҳ ҷеми анҷирро дар намоиш гузоштаем. аз ҷониби корхонаи Ratpel Industries дар ин намоишгоҳ 20 намуд маҳсулот ки аз лиҳози экологӣ тоза мебошанд муаррифӣ мешавад. сипас сарони давлатҳо ва меҳмонон ба толори дигар гузашта аз намоишгоҳи молу маҳсулоти саноатии ҷумҳуриҳои Узбекистон, Қазоқистон ва Туркманистон дида намуданд. масоҳати умумии толори мазкур 1815 метри мураббаъро ташкил медиҳад ва дар гӯшаҳои алоҳида коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии ҷумҳуриҳои Узбекистон, Қазоқистон ва Туркманистон маҳсулоти саноати сабук, техникаи маишӣ, таҷҳизоти инноватсионӣ, насоҷӣ, мошинсозӣ, канданиҳои фоиданок, масолеҳи сохтмонӣ ва ғайраро муаррифӣ карданд. дар гӯшаи намоишии ҷумҳурии Узбекистон барои 30 ширкати истеҳсолӣ шароити муаррифии молу маҳсулот фароҳам оварда шуд. намояндагони коргоҳу корхонаҳои саноатии Узбекистон имкон пайдо намуданд ки маҳсулоти хешро ба таври зарурӣ пешниҳод намоянд. мо айни замон дар душанбе пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем. албатта дар доираи ташрифи сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ. ин намоишгоҳ як қисме аз таҷассумгари доираи ҳамкориҳои мо мебошад. мо дар ин намоишгоҳ маҳсулоти пахтагиро пешниҳод намудем ки ба монанди Тоҷикистон аз пахта маҳсулоти ниҳоӣ мебошад. мо дар Ӯзбекистон бештар аз 1 миллион тонна пахта истеҳсол мекунем ки пурра коркард мешавад. мо дербоз бо ширкатҳои бо пахта сарукордоштаи Тоҷикистон ҳамкорӣ дорем. табодули таҷриба мекунем, чизеро мехарем ва маҳсулоти худро мефурӯшем. мо дар ин намоишгоҳ сар карда аз пахта матои он то маҳсулоти ниҳоӣ ин ҷо овардем. мо маҳсулотеро овардем ки дар Тоҷикистон талабгори зиёд дорад. мо бар он ақидаем ки ҳамкориҳои мо бо Тоҷикистон ва дигар кишварҳои Осиёи Марказӣ васеътар хоҳад шуд. дар маҷмӯъ зиёда аз 100 номгӯи маҳсулоти истеҳсоли Ӯзбекистон аз қабили маҳсулоти чармӣ, фармасевтӣ, насоҷӣ, пилла, мошинсозӣ, таҷҳизоти барқӣ, кишоварзӣ, технологияи иттилоотию рақамӣ, масолеҳи сохтмон ва ғайра ба намоиш гузошта шуд. дар намоишгоҳ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон зиёда аз 90 нафар намояндагони соҳаи саноат иштирок доранд. ташкили чунин намоишгоҳи калони минтақавӣ барои густариш ёфтани ҳамкориҳои тиҷоратӣ миёни ширкатҳо, рушду пешрафти фаъолияти коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ва афзоиши номгӯ ва ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ дар кишварҳо маънидод гардид. дар намоишгоҳи мол истеҳсолкунандагони давлатҳои Осиёи Марказӣ аз ҷумҳурии Қазоқистон зиёда аз 300 нафар намояндагони соҳаи саноат аз корхонаҳои истеҳсолӣ ва бахши хусусӣ ширкат варзида иқтидори истеҳсолии кишвари хешро муаррифӣ намуданд. мо дастгоҳи тиббии муосирро барои рафъи бемориҳои нафастангӣ истеҳсол мекунем ки дар ҷаҳон ҳамтон надорад. истеҳсоли онро мо аллакай дар мамлакатҳое чун Сингапур, Дубай ва ҳатто Амрикои Ҷанубӣ ба роҳ мондаем. ва инак тавассути ин намоишгоҳ дастгоҳи мазкурро ба Тоҷикистон овардем ва умедворам ки дар оянда интиқолаш ба роҳ монда мешавад. аз ҳама асосаш дар Осиёи Марказӣ мо ҳама давлатҳо бо ҳам зич алоқаманд ҳастем, аз ҷумла аз лиҳози фарҳангу маданият. бинобар ин намоишгоҳи мазкур барои ҳамкориҳои мутақобилан судманд миёни мамлакатҳо бисёр муҳим аст. мо табодули таҷриба, технология ва умуман табодули фикру андешаи дӯстона мекунем. маҳсулоти ба намоиш гузошташуда дар гӯшаи ҷумҳурии Қазоқистон бахшҳои сохтмон, металлургия, мошинсозӣ, химия, насоҷӣ, кишоварзӣ, энергетика ва ғайраро дар бар мегирад.
все организовано очень хорошо, замечательно. намоишгоҳ дар сатҳи бисёр хуб роҳандозӣ шудааст. мо на танҳо ширкати кӯҳи металлургӣ, балки инчунин истеҳсолкунандаи молҳои рақамӣ мебошем. дутои онро мо ба ин намоишгоҳ овардем ва мехоҳем ки ба тамоми тамошобинону меҳмонон дастовардҳои худро муаррифӣ намоем. яке аз бартариятҳои асосии барномаи мо ин аст ки он бо оморҳои воқеии истеҳсоли маҳсулоти корхонаҳо бо суръати зиёд дар як сония 700 нишондоди натиҷаҳоро кор кард мекунад, ки ин имкон медиҳад то мо ҷараёни истеҳсоли технологиро дуруст таҳризӣ намоем. ин албатта ба сифати фаъолият ва маҳсулоти корхона таъсири мусбит дошта ба корбар маълумотҳоро ҳам ба тарзи матниву графикӣ ва ҳам овозӣ пешниҳод мекунад. кормандони мо аз истифодаи ин барнома хеле хушҳоланд. Наши сотрудники очень рады им пользоваться. аз ҷумҳурии Қазоқистон бештар аз 300 намуд маҳсулоти саноатии 150 ширкати истеҳсолӣ ба намоиш гузошта шуд. ба таъкиди масъулон дар намоишгоҳи мазкур маҳсулотеро ба маъраз гузоштаанд ки ба стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ ва рақобатпазириашон дар бозори ҷаҳонӣ таъмин аст. зимни боздиди сарони давлатҳо аз гӯшаи Туркманистон маълум гардид ки мол истеҳсолкунандагони ин мамлакат номгӯи зиёди маҳсулоти ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалиро ба намоиш гузоштаанд. ба ин намоишгоҳ мо маҳсулотҳои худро овардем. инҷо номгӯи зиёди маҳсулотҳо ҳастанд, ба монанди қолинҳо, маҳсулоти насоҷӣ ва боз чандин намуд маҳсулоти дигар. моро мардуми тоҷик хеле хуб пешвоз гирифтанд. ташаккури зиёд ба мардуми тоҷик ки моро ба ин намоишгоҳ даъват карданд. дар ин замина дӯстии мо идома ёфта мустаҳкамтар мегардад. дар ин ҷо аз 3 давлат маҳсулоти гуногун ба маърази тамошо гузошта шудааст. масалан фаъолияти асосии ман қолинбофӣ аст. ин ҷо қолинҳои тоҷикиро дидам ки чӣ гуна омода мекунанд. дастгоҳи қолинбофӣ ва ҳатто худи қолинҳои тоҷикӣ аз қолинҳои мо тафовут дорад. ҳатто расм гирифтам. омада тарзи кор кардан бо дастгоҳи қолинбофии тоҷикиро меомӯзам ва кӯшиш мекунам аз уҳдааш бароям. хулоса ин намоишгоҳ барои табодули таҷрибаи мо ҳунармандон имкониятҳои хуб фароҳам меорад. дар намоишгоҳ аз Туркманистон зиёда аз 100 нафар намояндагони ширкатҳои истеҳсолӣ иштирок намуда маҳсулоти насоҷӣ, металлургӣ, химия, энергетика ва ғайраро васеъ муаррифӣ карданд. гуфта шуд ки маҳсулоти саноатии коргоҳу корхонаҳои истеҳсолии ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Туркманистон ба кишварҳои дуру наздик, аз ҷумла ба Осиёи Марказӣ содирот шуда, бо дар назардошти ҷавобгӯ будан ба стандарт дар бозори ҷаҳонӣ талабгори зиёд дорад. дар ҳамин ҷо тавассути навори видеоӣ низоми фаъолияти ҳукумати электрониро дар ҷумҳурии Қазоқистон намоиш доданд. дар намоишгоҳ ҳамчунин натиҷаи фаъолият ва дастовардҳои фонди байналмилалии наҷоти арал ва созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ ба намоиш гузошта шуд. дар гӯшаи фонди байналмилалии наҷоти арал корҳои анҷомёфта ва нақшаҳои минбаъда барои ҳифзу барқарор намудани баҳри арал муаррифӣ гардид. фаъолияти фонд аз тарафи сарони давлатҳо назаррас арзёбӣ гардида ҳамкорӣ боз ҳам бештар ва пайдо кардани роҳҳои нави бартарафсозии мушкилот дар ин самт муҳим шуморида шуд. воситаҳои нақлиёти сабукрав, мусофиркаш ва боркаш, ҳарбӣ муҳофизатӣ, инчунин техникаҳои кишоварзии ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қазоқистон дар майдони кушоди намоишгоҳ ки 6000 метри мураббаъро ташкил медиҳад ба намоиш гузошта шуд. дар ин майдон аз ҷумҳурии Тоҷикистон 42 адад воситаи нақлиёт, аз ҷумҳурии Ӯзбекистон 65 адад ва аз ҷумҳурии Қазоқистон 43 воситаи нақлиёти гуногунтамға муаррифӣ гардид. сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Қосим Жомарт Токаев, Сердар Бердимуҳамедов, Шавкат Мирзиёев ва президенти ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев ташкили намоишгоҳи молиистеҳсолкунандагони давлатҳои Осиёи Марказиро муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ карданд. сарони давлатҳо ба шароиту имкониятҳои фароҳам овардашуда барои муаррифии молу маҳсулоти саноатии ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Туркманистон баҳои баланд дода ба мутасаддиён миннатдории самимӣ изҳор доштанд. ба таъкиди сарони давлатҳои муассиси фонди байналмилалии наҷоти арал баргузор гардидани чунин намоишгоҳ бо иштироки васеъи намояндагони ширкатҳои истеҳсолӣ дар густариши ҳамкориҳои тиҷоратии кишварҳо, табодули таҷриба миёни молиистеҳсолкунандагон, тақвият ёфтани истеҳсолот ва содироти бештари маҳсулоти саноатӣ ба мамлакатҳои хориҷӣ заминаҳои устувор мегузорад. маврид ба таъкид аст ки намоишгоҳи молиистеҳсолкунандагони давлатҳои Осиёи Марказӣ дар шаҳри Душанбе то 16 сентябр идома меёбад. сокинон ва меҳмонони пойтахт имкон доранд аз ин намоишгоҳ озодона дидан карда
از محصولات کارخانه‌های استحصالی جمهوری‌های تاجیکستان، قزاقستان، ترکمنستان و ازبکستان خریداری نمایند. همچنین در نمایشگاه برای شرکت‌های تجارتی وطنی امکانیت خوبی برای ماندن همکاری با کارخانه‌های استحصالی کشورها فراهم است.